ассалому алайкум мухлисони канали саудутиҷӣ бардору ва хоҳарои азиз ҳама каса созаи хубаи саломатиётон хубаи настренотон созай имрӯз чӣ хеле десем бо як навори пачкаи дига бардору яъне ки заминҳои фурӯшӣ ҳастай хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешава. Видеои имрӯзаро то охириша тамошо кунен, ҳама нархи навора мефаҳмен ва дар комментария бинависен ки аз киҷо замин дар курай ё аз киҷо квартира дар курай ё аз киҷо хонаи заминӣ дар курай. Агар ман арзонтар шаёфтам барои шумо ренам хел реклама мекунам. ва дастгиритон хеле асиз дагия бардору ҳам як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо бижиқем ва касе хона, мошин ё ягон чи дигара барои реклама кардан мехоҳад дар канали мо, инаме рақамҳои десем бардору танҳо дар WhatsApp-аш бинависен, мо барои харидороро рекламаш мекунем. Навора тамошо мекунем, рафтем. дӯстони азиз, видеоро сар кардем то охирша тамошо кунем. И квартира десем бардору қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пештараш Регарай, дар якум микрорайоне бардору. Дихонага квартира дар якум этаж қарор дорад, кухниша балкон бировардагӣ бидиян, туалетиш отдельняй, ванаш отдельный. Ов свет ҳама вақт ҳастай. Ремонти хона бардору хубай, ремонт дора бигем мешава. Подвал, огород дора. нарша бардору ва хоҳарои азиз ба сомонӣ 220 000 сомониш мега, ба доллар 20 000 $. номерои телефонош ҳастай бардору дига маълумотоша шумо метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. тамошобинони муҳтарам, чӣ хеле ки дастгиритон гаре нестидаги ҳам як дона лайки бепала биҷиқен, ози хонаҳои фурӯширо гап мезанем, баъд заминакҳои арзонда мегзарем. И хонаи десем бардору қарор дорад дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ, пештара Калхозобод, дар район шай. 4 сотиқ замин, 4 дархона, қатъи подвал шай. Бо 2 дархонаи дига барак сохтагиам бардору ремонти хонаҳои барак аббои часпондагӣ бидиян. 2 та ҳамом дора ба ремонти кафелай. ҳоҷатхона дора, гирди хонаҳо маҳкама. чӣ хеле десен қариби хонада балнисаҳои нав ҳастай ва балнисаи родоман бидай. ҳамаи чи наздикай хулоса. нархи ҳамин хона бардору ва хоҳарои азиз 350 000 сомонӣ мега. 100% меарза. ина номерои телефонош, маълумоти бештараш шумо метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, хонаи 350 000 сомонара бихаред. бардорои ғарибам, апашкоҳо навора давом метем. фақат лайкҳоро аётон наброрена, бинависен дар комментария ки аз киҷо хона дар курай ё замин дар курай ё аз киҷо квартира дар курай. бардоре ки гуфтабдан ай шаҳри Душанбе мода хонаи арзон биё заминӣ боша. ина бардоро хонаи фурӯши заминие қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар шаҳри Душанбе дар Гилбитай, поёни Корвонда. 11 сотиқ замин, 2 дархона. хона ремонт дора гуфтагиай. харидори аниқ боша занг бизана. 11 сотиқ замин, 2 дархонаи беҳтарина. бо як бор дига такрорш кесам бардоро нарша гӯшкена ки нархиш гӯшкесем бардору 140 000 сомонӣ. 11 сотиқ замина, инами 2 дархонаи беҳтарин. 140 000 сомон. занг биза ҳозир бихариш сум дошта бошӣ. дӯстони азиз, навора тамошо кунен. оли хеле хонаҳои арзон бисёр айне ки квартираҳои арзон ҳам ҳастай оли охири видеода. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ. 3 сотиқ замин, 3 дархона. хонаҳо ремонт кардагиай. соҳиби хона мега ки хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ дар назди мошинбозор. хуб, бо ҳама шароитҳош муҳайё мебошад. 3 сотиқ замин, харидори аниқ боша, занг бизана, бо арзон мекунам. чӣ хеле гуфтам бардоро дар ноҳияи Рудакӣ 3 сотиқ замин, 3 дархонаи хишрӯча. нарша гӯш кунед. нархиш 120 000 сомонӣ. чӣ хеле нархи арзонда бовар кунед. вай. ина номерои телефонош, занг бизанед, хонаи арзона бихарен. дар трезаш бо пластик бидай. бародарои ғарибам, апашкоҳои ғарибам, навора давом додесем. мегзарем ба заминҳои фурӯшӣ. касе то ҳамҷара тамошо кард бига ки о ака то заминҳои фурӯширо тамошо кардесем, далчи рафтесем. бардорои замине десем қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. касе ай Ваҳдат ай амулайка биҷиқен. 6 сотиқ заминай бардоро, ина як стройматериалш овардагӣ, фундаменти гирди хона боша ё гирди замин боша рехтагиай. соҳиби замин мега ки дар шаҳри Ваҳдат ай 6 сотиқ дорам, дар Истиқлол бидай. документош 100% ай.
6 сотиқ замин бардуро ина як бор дига мегум бо хушу гӯш кунен. 6 сотиқ нархиш 55000 сомонӣ. 55000. ина номери телефонаш маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. ана ай шаҳри бахшбардуро аз ноҳияи Данғара замин гуфта буден. дар видеои пешина ба ёдам ҳаст комментарияда нависта буден. оли ҳамун бача бо навистес ай раҳмат мега оли. бардуро замини фурӯшӣ чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар ноҳияи Данғара. 10 сотиқ замин дар ноҳияи Данғара дар 400 будай. касе ай мисол ай территорияи Данғара ма фаҳмид ки ма кадом гиҷоша гуфтесам да. 10 сотиқ замин дар 400 ноҳияи Данғара нархиш 60000 сомонӣ ай. бешухӣ 100% меарзад. 10 сотиқ замин 60000 сомон. ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. агар безортонам бикунам, бародаро аму лайка биҷиқен ва дар комментария бинависен аз куҷо замин дар кора ё хона дар кора ё квартира. ва битонен ҳамин видеоро дар имоотон падилица кунен. медонам ки ҳамат имо дорен шерӯи нар. ин замине десен қарор дорад дар шаҳри Левакан пештара Сарбандай. 13 сотиқ замин ай. дар назди мактаби 3. 13 сотиқ замин нархиш 87000 сомонӣ мега бо арзонам мекадай. ина номерои телефонаш бардуро касе замин харен занг бизанен 87000 сомонда бихарен. 13 сотиқай. дӯстони азиз, эълона давом метем. ана аки заминои фурӯширо тамом мекунем озӣ ба фикрам, баъд дар квартираҳо мегзарем. ин замине десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. о бачаҳои шерои нар табдан ай шаҳри Душанбе бисёр хона квартирам хе чизо бисёр монед. ина бародаро мо бисёртар монем. дастгирии шуморо ак мебинем ку дастгирӣ мекунен ё не. чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ. ана участка 3 сотиқай мега свет ҳама овшам бидай. ай сентри Гулбута 1 километр дуртар бидай. нарша 95000 сомонӣ мега. 3 сотиқай. ина занг бизанед, номерош ҳастай. дӯстони азиз, касе ки тамошо кардесен, бародарои ғарибам, бародарои ай ки Тоҷикистон тамошо кардесан, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ҳозир квартираҳои фурӯширо мегум бародаро аз ки ҷое ки намондам дар комментария бинависен шуморам. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Истиқлол тарафи Хуҷанда. ина як бор дига бо мекумтона. тарафи Хуҷанда Истиқлолиш. 3 комната бардуро. 3 комната дар 4 этаж қарор дорад. 71 квадратни метр дар якум микрорайон. домои пешинаи хона ремонти аҷоибот кардагӣ ай. чӣ хеле гуфтам бардуро 3 хонага дар шаҳри Истиқлол. ана аки нарша гӯш кунем. нархиш 100000 сомонӣ. нем 100000 сомона метинем 3 комнатара мехари ай шаҳри Истиқлол. номерош ҳаст, метавонӣ ки занг бизанед квартирара бихарӣ. дӯстони азиз, эълона давом метем. дар видеои пешна як бародар навист ки агар 1000 та лайк монда шава ман мемонам, не ки намешава. бародарош мо ҳамун як дона лайки бепала биҷиқен ман менадорам. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Левакан, номи пештараш Сарбандай. якхонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 26 квадратни метр. шаҳри Левакан, кӯчаи Борбат 17. домои пештараи хона ремонт дорад. чӣ хеле гуфтам бардуро якхонага дар якум этаж нарша гӯш кунен. нархиш 115000 сомонӣ мега бо арзонам мешидай. номерош ҳаст, занг бизанед. бардуре ки ай шаҳри Исор квартира гуфта буданд. апашкоҳо моддаро ай ғарибӣ тамошо мекунам, бисёр вақт менависам. бардуро ина як квартираи дигар чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Исор. хушу гӯш кунем бардуро. дар шаҳри Исорай якхонага квартира дар дим этаж қарор дорад. 32 квадратни метрай. домои пештарай не ки хона ремонти хуб кардагӣ ай. соҳиби хона мега ки срочни хонама мефурӯшам, сумам дар корай бо ремонти замонавӣ ай бардуро. дар шаҳри Исор дар ҳаёти нав будай. комбинат ҳамин территорияда будай. нарш бардуро 120000 сомонӣ мега. якхонага дар дим этажай. 120000 сомон. ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. мегзарем ба квартираи навбатӣ. бардуре ки мегуфтанд ай шаҳри Душанбе квартира бисёртар монем, бардуро ина як квартираи фурӯшӣ дига нархиш арзонтарай. касе ки сум дорем бардуро суми нақд дошта бошен, ҳамин квартирара бихарен.
خب бардро квартираи фурӯшӣ чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Душанбе якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 26 квадратный метр ана қариби бозори Корвон да будай дом новостройка хона ремонт кардагӣ будай чӣ хеле гуфтам бардро якхонага дар 2 этаж дар шаҳри Душанбе нархиш 150 000 сомонӣ мега 150 000 сомон ина номерои телефонаш касе харидорен занг бизанед. ва дӯстони азиз ба навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза касе ки то охири видеора қатима тамошо кард дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима тамошо кардем. бардро агар ҳамин видео шумода махкул шуда боша ҳамин як дона лайки бепла барои меҳнатҳои мо биҷиқем ва дар комментария бинависем ки аз куҷо шумода хона дар курай ё замин дар курай ё квартира дар курай. бардро агар ман арзонтар шаёфтам барои шуморо инам хел реклама мекунам. раҳмат барои дастгиритон бардро лайка биҷиқем ва касе меҳмонед подписатсия кунед. худо нигаҳбонтон бошад. хайр.